Ассалому алайкум дӯстони азизи ман, хуш омаден ҳама каса подписчикои азизи ман ба канали Mama Life. Подписчикои азиз, имрӯз ман ба тарафи мағозаи Master Oak, мағозаи Ruyo мерам. Барои худ каме чиз харидорӣ мекунам ва шоуруми Zarf TG дар Instagram ва ё сайт доранд. Фақат доставка мекунанд. Ман рафта аз ҷошон чизои даркориро мегирам. Каме боша бо мо бошед духтаро. Аз ами сентри Душанбе навор кардам барои шумо, то ки магазинҳоро нишон тиҳам дар куҷо ҳай. Ҳозир ду магазинша нишон метиҳам. Мондагиш ва шоурум дар Пайкар ҳастай ва ё доставка мекунанд духтаро. Посудаҳоро нишон метиҳам. Чӣ қадр посудаҳои хушрӯ дорам. Ман худамда ҳозир харидорӣ мекунам духтаро. ҳамха посудаҳошон беҳад хушрӯвай. Чизе ки ман мехостам ҳамуро ёфтам духтаро. Дар дигар сайтҳо ҳамха мекуфтам, ба чени дилам набуд. Набори посудаш беҳад хушрӯ духтаро. Аз вай сайти Zarf TG ва ё дигаран. Аи Master Oak дигар магазинай духтаро. Иҷашам дуромадам. дӯстони азизи ман, занҳои бекор, занҳои хонашин, барои шумо ман як кори беҳтарин ёфтам ки дар ширкати Кареягия, ширкати беҳтари номери як дар тамоми давлатҳо ҳастае, ки дар куҷое набошед шумо кор карда метонен, зиндагитон аз дигар давлат ҳам пеш бурда метонен. Ширкати Кареяги барои ҳамаи мо шанс додагие, ки дар 6 моҳ як бор харид мекунем духтаро. Пули бисёр расход намекунем. Танҳо як бор харид дар 6 моҳ ва структураи худмона месозем. Дар структура шумо танҳо 2 одам қати структура месозен. Бо одамо бо одам мебиёранд. Ҳамин хел кори шумо пеш мерава. Маошаш аз $1000 боло мешава. Ками камаш $1000 дар як моҳ. Шумо беҳад кори нағз ва осона интихоб мекунед дар ширкати Атоми. Духтаро, дар Атоми маҳсулотҳои беҳад нағз дора. Барои харобшавӣ дору дора. Барои ҳамаи касалҳои қанд, касалҳои пӯст, касалҳои меъда, тамоми узви бадан, иммунитети паста, спирулина, витаминҳои беҳтарин дора. Шампунҳо барои мӯи сарро вастанавид кардан духтаро. Беҳад чизои нағзай. Маошҳои духтаро баландай. шумо дар ягон забон дар кор нестед духтаро. танҳо ба забони худтон кор карда метонен. Ба тариқи интернет, ба тариқи онлайн, ами WhatsApp қати шумо кор мекунед духтаро. осони кор ҳамеяе, ки вақти муайян надора. кай ки мефоратон ҳамон вақт мешинен, кортона пеш мебарен. духтаро, номерои дар рӯи экран да муроҷиат кунен. беҳтарин наставникан дар группашон якдигаришона ёрдам мекунанд. барои шуморам ҳамха кӯмак расонда, шуморам ҳамаи корам меомӯзонанд. бо ҳамроҳшон кор мекунен. наставники нағз боша, группа беҳтарин мешава, кор пеш мерава духтаро. дер накунен шансҳои худтона, ки аллакай дар Тоҷикистонам кушода мешава ба наздики кор дар авҷ мешава. дӯстони азиз, ҳозир ман дар вай шоуруми Zarf TG ам. иҷа доставка дора духтаро. ман барои шумо навор кардистам. танҳо Душанбеда, ҳами шаҳри Душанбеда доставка доранд. инам ха посудаи необычни доранд духтаро. ман инами посударо кофтам, дар ҳеҷ ҷо нестай. инами намуда ҳозир ман харидорӣ мекунам. 32 предмет дора. нархша бинен 1150 сумай. шаштаи ай ҳамаи чи шаштаи дора. танҳо аз ҳами дарозакош ду намуд инами салатницаҳош 2 дона ҳай. бо плюс падарка доранд. вақте ки ёро харидорӣ мекунен як комплекта бо падарка дода мешавад. расветкош инаи хел мраморни доранд. инаи намуд доранд. бо инаи хел чи ҳастай нақшаша бинен. и хелай баъд анаи намуд ҳастай. дар Instagram сайт доранд. баъд энаи намуд ҳастай. ё ҳамаш 32 предмет 6 персонаи, яъне 6 та тарелка, 6 та амхел бакал, 6 та ай намуд тарелкаи калон, 6 та бо калони калон доранд, 6 та коса дора чини ва 2 донаи ҳами. бони хели дарахтбори. на ини нақш доранд. ё беҳад духтаро хушрӯванд, намераванд качисаш зурай. ира ман ҳозир ҳамеша харидорӣ мекунам, бо нишонто метим распаковка мекунем. бани хали люминарко доранд. набору ина 680 сум набораш. ина иш 310 сум як комплекташ. ям 6 персонагаяй. ина бо 500 сума аи доранд. на ба ҳамаи бакалош тарелкаш як таи меша, дига ҳама 6 таи.
баъд ин намуд стил доран 600 сом бе ягон узор аднатоне. баъд ин намуд доран инам коробкошон ина михелай духтаро 32 предмет дора. Ини разноцвети ҳам ҳастай. ия яму луминаркое ки аднатониян 1200 сомон. баъд ини хел мешава. баъд ина ин намуд 700 сомон хеле мраморние. баъд иҷада бу айни намудуш ҳастай 1050 сомон. ина хеле фақат дохили душанбеда нависен доставка доран 650 сом. инам 32 предметай 32 предмет ҳами 6 персона гура ҳамаш ҳисоб мекунем 32 та мешавад. баъд энаи хел кабутай и бирӯзови цвет светли. баъд ини хел салатови цвет астай бо инаи намудуш астай ё 650 сомон. инаи намудчам. баъд ини хел светли бежови цвет. баъд инаи намуд инаиш 18 предмет дора. инаиш новинкаан цветша бинед бордови цвет баклажановиам хеле айшам аста. ина 350 сомон 18 предмет. ирам хушрӯ ани кабутуш 450 сом. баъд инаи хел цвет астай 600 сомон. ишам 600 сомон. ина духтаро. баъд анаи хел намудо астай 820 сомон сафед. иш 945 сомон. баъд саб сафед бо ҳастай 460 сом. 19 предмет будаями саб сафедаш. баъд ана хали чизо доран. чизе ки дидестем ваза, стакан, фюжер. нархош ҳаст дидестем штучни. баъд ҷада бойни хелееш ҳастай. баъд анаи хали чизакои необычни духтаро. на нархош ҳами нархшеда танашай. графин. ҳамиҷа духтаро ҳамаи чизаш скидка қатъияи арзонай. нарх аз дигар ҷо фарқ дорад. ина ёш ҳам мева меша бигирӣ ҳам салатам бигирӣ мешава. ба фикрам асосан инаиш тортницаҳай. инаи хали набор асташ штучняй бинед 42 сомон 67 сомон. баъд ин иҷада бо тортница ҳастай. ина разноцветни фужеро. баъд дего ҳастай. дегои инаи дегои беҳад зурай. дегои набори умес буряй духтаро туркиян иёрам 1700 сомон. 5 та предмет дора. 5 та чиз дора бе кришкаҳош ҳисобай. ина сафедаш ҳастай. вибр сиёҳуш ҳастай. баъд уҷада сирхуш ҳастай. сковородкарам дора. сери цвет бани хел розови цвет дора. сиёҳ ҳам ҳастай духтаро. ина сабзшам ҳастай. чанд расветкаҳай 1700 сомонай. ана и тарафаш 2600 сомон. и дегош немецкиян духтаро. ин ёш туркӣ 2400 ҳастай. беҳад хушрӯ. аз мастерок магазини мастерок рафтим нишонтон додум ку кудаки ҷо мастероки нав ҷойгирай. центр дак шудагианша пеш салони гугуштай ай сомони камтар поёнтаракай. май мастерок чӣ гирифтам? беҳад пасудои мастерокам зурай. ине хали гирифтам 20 сомон. я донаш 20 сомон. ина бинед дута гирифтам. че фасонай дута ами гирифтам. беҳад чизошон хушрӯай. ҳоли ягон рӯз бо мерам харид мекунам нишонтон метем духтаро. ина мастерок ятай дигар зарафшон да ҷойгирай. иш центр да нав кушодиян ҳамаи чизош скидкай. баъд духтаро аз сайти зарфтиҷӣ нишонтон додум. сайта ҳамаи чизоша
диден чӣ хел буд беҳад вайшон шоурумай вай магазин нестай духтаро фақат доставка доран доставка дохили шаҳр ами душанбеда фақат дига ҷода надоран доставка фақат ами шаҳри душанбеда инами набора мегирен духтаро набори инами 32 предмет дора ами набора мегирен шумода инами падарка мешава дидесте инами листи шишагӣ падарка мешава ин набор 1150 сомонай 32 та намиха тарелкаву чашкаву инамихали пасуда дора инами шишагӣ инами лист падарка мешава диден духтаро инами наборак бигирем плюс падарак дора ана ина ира хах вай кардам ира харидам 14 сомон як штукаш 14 сомон баъд духтаро пасударо ҳозир распаковка мекунем беҳад чизи мехостагӣ мабод мехостам ки ҳамин намуд дошта бошам иҷода чанд расветка дорам медонем ки дар видео нишон додагиам ман ҳамеша вибр кардам ин нестай оз нишон медиҳам ина духтаро посудаҳои необычные ина мада ҳамин намуд вайш махкул шудак рисункаш ина дута дора дута яхела ами 2 дона дора дига ҳама чизи 6 донагия ина духтаро и тарелкои калоншай бодора бома и калони бад неста ина и среднишай духтаро бодора калони калон бадора таги чашкада майдата бо коса дора 6 дона дига ина хел чашкача дора беҳад хушрӯ сифат кам хушрӯи духтаро ира бинед фасон ина канали зарфтиҷира мондагиам силкаи инстаграм шо духтаро инстаграмам дора номерошонам мемонам кази дар кора медонам ки ам хали пасудора назм мебинед заказ кунед доставка мекунатон беҳад чизи назм мегиред ҳами чизи светли ҳеҷ вақт аймода намерава духтаро бо плюс падарак дора раҳмат духтаро барои дастгиритон саломат бошед то навораҳои оянда дар паноҳи аллоҳ бошед